дуруд тамошобинони шабакаи ютуб канали рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. барномаи рӯзномаошнос пешкашатон шуморо имрӯз бо мақолаҳое ки ин ҳафта дар рӯзномаҳои кишвар рӯи чоп омаданд ошно месозем. ин ҳафта дар саҳифаи 3 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон оид ба таҷлили рӯзи байналмилалии волонтерон гузориш нашр шудааст. дар гузориш омадааст ки вобаста ба ин санад дар ҳар гӯшаи кишвар чорабиниҳои гуногун доир гардид. аз ҷумла хабарнигорони ҷавонони тоҷикистон навиштаанд ки волонтерон аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва ниҳодҳои он дар минтақаҳо қадрдонӣ шуданд. дар саҳифаи 4 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон зери номи «Мо нагӯем кӣ мегӯяд» вобаста ба таксиҳои ғайриқонунӣ маводи таҳлилӣ омода шудааст. дар он аз хусуси фаъолияти ғайриқонунии кирокашӣ гуфта мешавад. пистаи бемағз агар лаб во кунад. зери ин сарлавҳа дар саҳифаи 5 рӯзнома вокуниши кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбати мақолаи кумитаи ҷавонон шоҳмодбозонро қадр накард. дар ҳафтаномаи пайк шумораи 42 санаи 12 ноябр ба таб расид рӯи чоп омадааст. токио 2020 аз ҷудочиён умеди зиёд дорем. дар маводи мазкур оиди фаъолияти дирӯзу имрӯзи федератсияи дзюдои мамлакат гуфта шудааст. ҳамзамон омодагии варзишгарон дар мусобиқаҳои дар пешистода ва умеди мутахассисону коршиносони соҳа барои роҳхат ба даст овардани паҳлавонони кишвар ҷо карда шудааст. қаҳрамоне ки то лаҳзаи охирин мубориза бурд. бо ин ном мақолаи атрофи қаҳрамониҳои варзишгари 22-солаи канадагӣ Терри Фокс дар саҳифаи 9 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон чоп шудааст. дар мақолаи зикр гардида гуфта мешавад ки ин варзишгар ҳаваси баскетболбоз шудан дошт, аммо рӯзе бо дучархаш ба садама дучор шуда ба саратон гирифтор мегардад. пас аз муддати ӯ аз як пояш маҳрум мешавад, вале ба ин нигоҳ накарда ба фаъолияти варзишӣ идома медиҳад. фуруғи субҳи доноӣ бароям ҷаҳони дигареро боз намуд. дар ин матлаби рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон оид ба муҳимияту саривақтӣ будани озмуни мазкур ва бардошти иштирокчиён, инчунин аз рафти имсолаи озмун навишта шудааст. идомаи мақолаҳои ҷолибу хондани бобро дар шумораи 5 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон метавонед хонед. нашри охирини нашрияи расмии кишвар ҷумҳурият ин шумора ки санаи 14 моҳи равон рӯи чоп омадааст ба вижагии худ хондани боб аст. дар саҳифаи аввалини рӯзномаи ҷумҳурият бо номи нуфузи байналмилалии душанбе меафзояд матлабе рӯи чоп омадааст ки дар ин матлаб аз сафари раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии кишвар раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ ёдовар мешавад. дар матолиби мазкур гуфта мешавад ки ин сафар барои ҳамкории байни парлумонии ду кишвар заминаи хуб фароҳам овардааст ва муносибатҳои дуҷонибаи душанбеву москваро дар бахшҳои гуногун такони нав бахшиданд. маводи дигаре ки дар саҳифаи 3 рӯзномаи зикр гардида ба тозагӣ нашр шудааст ин панд оё ҳанӯз ҳам дар рӯзгори мо мавқеъ дорад буда вобаста ба нақши панди бузургони гузашта ва калонсолони имрӯзаи мо гуфта мешавад. дар ин матолиб муаллиф овардааст ки вуҷуди инсон ҳамеша ба панду андарс ниёз дорад ва нафароне ки имрӯз мегӯянд ки панду андарс монеи пешравии мост хатои маҳз мекунанд, зеро панду андарс аз тавлиди инсон то ба охири ҳаёташ лозиму зарурист. мавзӯъҳои дигаре дар ин рӯзнома чоп шудааст ки ҷолибу хондани боб мебошанд. аз ин хотир хондани он матолибҳоро бароятон тавсия медиҳем. ҳафтаномаи минбари халқ ки нашрияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон мебошад ин ҳафта вобаста ба 26-солагии ҳизби халқи демократии тоҷикистон матолиби табрикотиро рӯи чоп овард ки ҳар як роҷеъ ба нақшаву ҳадафҳои созандаи ин ҳизби мардумӣ қисса мекунад. дар саҳифаи 12 ҳафтаномаи зикр гардида зери номи рӯйдодҳои муҳим аз таърихи ҳизби халқи демократии тоҷикистон бисёр санаҳои муҳими ин ҳизб аз аввали идеяи пайдоиши ҳизби халқи демократии тоҷикистон то имрӯз дар солҳои гуногун маълумотҳои таърихии ҳизб ҷамъовариву чоп шуданд. нашрияи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон садои мардум дар охирин шумораи худ ки рӯзи 12 декабри имсол чоп шудааст роҷеъ ба қарорҳои якҷояи палатаҳои болоӣ ва поёнии маҷлиси олии кишвар мавод ба таб расонидааст.
ҳафтаномаи адабиёт ва санъат низ ин ҳафта бо ҷолибтарин ҳикояву шеърҳо ва мусоҳибаҳои ҷолибу хонданӣ рӯи чоп омаданд. ёде аз соядастҳои устод Бозор Собир яке аз нигоштаҳои ҷолибу хонданиест, ки дар саҳифаи 3 ҳафтаномаи адабиёт ва санъат чоп шудааст. дар ин матлаби навишта вобаста ба хислатҳои хоксорона ва соядастҳои зиёди шоири маъруфи тоҷик Бозор Собир гуфта мешавад. матлаби дигаре, ки дар саҳифаи 4 шумора дар ҳафтаномаи адабиёт ва санъат рӯи чоп омадааст, сафобахши Оини дил мебошад, ки роҷеъ ба ҳунару маҳорати ҳаҷвнигори шинохтаи кишвар Убайдулло Раҷабов қисса мекунад. дар ин матлаб гуфта мешавад, ки Убайдулло Раҷабов аз зумраи ҳаҷвнигоронест, ки дар даврони шӯравӣ бо ҷуръатона баъзе мушкилиҳои ҷомеаро тариқи ҳаҷв мегуфт. лаънат ба сергапӣ. зери ин ном матлабе дар саҳифаи 3 ҳафтаномаи самак аз ҳунарпешаи маҳбуби кишвар Ҳошим Гадо рӯи чоп овардаанд, ки ақидаҳои фалсафии ӯ вобаста ба сергапӣ ва дигар хислатҳои инсон ҷой дода шудааст. маводҳои меҳварии ҳафтаномаи СССР инҳоянд: герби Тоҷикистон аз досу булға то тоҷ. ин номи мақолаест, ки дар саҳифаи 4 ҳафтаномаи СССР рӯи чоп омадааст. дар матлаби мазкур аз замони пайдоиши аввалин герб сухан рафта, ҳамзамон аз пайдоиши нишони тоҷикон то ба имрӯзаи мо, ки он яке аз рамзҳои асосии давлатдории миллии мо ба ҳисоб меравад, бо истифода аз мадракҳои гуногун матолиби таърихии хонданӣ омода шудааст. левакан шаҳри саноативу шукуфон мешавад. бо ин ном ин ҳафта дар ҳафтаномаи Фараж мақолае омода шудааст, ки аз раванди корҳои сохтмонӣ дар шаҳри Левакан иттилоъ медиҳад. дар мақолаи мазкур гуфта мешавад, ки то соли 2021 дар шаҳри мазкур бунёди 96 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то ҳол 68 адади он сохта ба истифода дода шудааст. ҳафтаномаи Тоҷикистон барои хонандагонаш маводҳои зеринро рӯи чоп овардааст. COVID-19 тавсияи доктор Алоӣ ба мардуми Тоҷикистон дар саҳифаи 3 шумораи нави ҳафтаномаи мазкур ҷой дода шудааст. дар ин матлаб андешаҳои доктори эронӣ Ораш Алоӣ бобати сироятёбии мардум ва роҳҳои пешгирии бемории сартосарии COVID-19 оварда шудааст, ки барои мардум хеле муҳим аст. ин доктори маъруфи муқими Амрико дар матлаби мазкур ба мардум тавсия додааст, ки зуд ҳавои хонаву корхонаҳоро иваз намоянд, ки ин барои сироят нашуданашон кӯмак менамояд. тамошобинони шабакаи YouTube канали Рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон, то барномаи ояндаи Рӯзнома ошно, тансияту муваффақ бошед. ман Саида Нарзизода бо шумо будам.